Вобаста ба таъкид ва дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии мамлакат, кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо ҷонибдории амиқ дар рушди соҳа талош карда, ҷиҳати пурмаҳсул истифода гардидани ҳар қитъаи корам аз имкониятҳои мавҷуда ба таври васеъ истифода мебаранд. Таъмини амнияти озуқавории сокинон, ки аз ҳадафҳои пешгирифтаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, кишоварзони вилояти Хатлон бо мақсади расидан ба ин ҳадаф аз тамоми имконот ва таҷрибаи пешрафтаи кори хоҷагидорӣ пурсамар истифода менамоянд. Дар натиҷаи заҳмати деҳқонони асил имрӯзҳо бозор ва дуконҳои фурӯши маҳсулот бо анвои гуногуни кишоварзӣ ғанӣ мебошад, зеро ҳар як нуктаи дарҷнамудаи Пешвои миллат баҳри зиндагии шоистаи сокинон равона гардидааст, ки бо дарки амиқ кишоварзон ва сокинони мамлакат пайи амалигардии он масъулияти баланд нишон медиҳанд. Хатлон, ки аз калонтарин вилояти аграрӣ дар миқёси кишвар маҳсуб мегардад, дар таъмини бозорҳои мамлакат ва берун аз он саҳми кишоварзонаш назаррас мебошад. Дар заминаи паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чӣ хеле ки гуфта гузаштанд, кишоварзон ҳамасола бояд барои таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузоранд. Дар ҳамин замина, чӣ хеле ки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта гузаштанд, ки бо истифода аз технологияи нав, бо истифода аз зироатҳое, ки бо иқлими хушксолӣ тобовар, бо технологияи нав истифода намуда, ҳама намуди зироатҳоро аз тухмиҳои хушсифат истифода намуда, инчунин кишти зери плёнка, ки ин сол дар майдони зиёда аз 20 500 гектар фақат кишти пахта гузаронидаанд, ки хоҷагидорон бисёр аз ин ҳосили баланд, зиёда аз 35 то 50 центнери ҳосили пахта ба даст оварданд. Ин ҳам бошад, яке аз ҳадафҳои асосии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки ин ҳам ба таъминияти амнияти озуқаворӣ ва ҳам ба саноаткунӣ бо суръати кишвар саҳми худро мегузорад. Кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи Дӯстӣ, ки дар самти кишту парвариши зироату сабзавоти гуногун таҷрибаи ғанӣ доранд, ҳамасола бо меҳнати пурсамар ба гирифтани ҳосили фаровон ноил мегарданд. Айни замон, ки дар қисмате аз майдонҳои корами ноҳия кишти тирамоҳии картошка бо маром идома дорад, дар хиддаҳои дигар ҳосили сабзавоти барвақтӣ ҷамъоварӣ мегардад, ки ин дар чанд марҳила истифода гардидани замин аз ҷониби деҳқонон маҳсуб меёбад. Дар ноҳияи Дӯстӣ кишоварзон таҷрибаи пешрафтаро ба роҳ монда, ҳар як қитъаи заминро самаранок ва оқилона истифода бурда, аз як қитъаи замин се чор ҳосилро ба даст оварда истодаанд. Чунончи дар паёми имсолаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд карданд, ки ҳар як оилаи Тоҷикистон бояд захираи дусола дошта бошанд. Барои минам меҳнаткашони ноҳияи Дӯстӣ пайваста кӯшиш мекунанд, ки ҳар як қитъаи заминро оқилона истифода баранд. Мо дар соли 2025 дар заминҳои корам, асосан дар ҷамоати мана Нуривахш, асосан мана сабзавотҳои барвақтиро кишт намуданд, ҳосилҳоро хуб ҷамъоварӣ карданд. Пахта ҳамчун ашёи хоми стратегӣ, ки дар таъмини корхонаҳои саноатӣ нақши асосӣ дорад, соли равон дурнамои истеҳсолии он дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ба пуррагӣ иҷро гардид. Пахтакорони шаҳри Левакан, ки аз аввалинҳо шуда аз иҷрои дурнамои пахта сарбаландона баромаданд, айни замон бо мақсади заминагузорӣ барои фаровонҳосилӣ дар соли 2026 хоҷагиҳои пахтакори шаҳр маъракаи шудгори заминҳои аз ҳосил холигардидаро бо маром идома дода истодаанд. Ҳамасола кишоварзони шаҳри Леваканд, махсусан ҷамоати деҳоти Гулистон, паёмҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда, заминҳои дар ихтиёр доштаро самараноку оқилона истифода бурда, ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. Имрӯз низ заминагузорӣ барои кишти соли 2026 мана хоҷагидорон айни ҳол заминҳои дар ихтиёр доштаро аз ғӯзапая тоза намуда, техникаҳои пуриқтидор, ки тахминан як 40-45 сантиметр шудгори ба сифат ба анҷом мерасонад, бо истифода аз боду ҳавои муносиб шудгор намуда истода. Кишоварзони шаҳри Левакан дар самти сабзавоткорӣ низ натиҷаҳои назаррас дошта, бо такя ба дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини сокинон бо маҳсулоти тару тоза кишти пиёз, картошка, лӯбиёдонагиҳо ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалро бештар ба роҳ монда, саҳми худро дар рушди соҳа гузошта истодаанд. Имсол барои кишоварзони шаҳри Леваканд хеле соли пурбарор буд, хеле соли пурфайзу баракат буд, ки аз иҷрои ҳама дурнамои дар пеш истода ба пуррагӣ баромадем. Хеле дар паёми президент гуфта гузаштанд, нисбати деҳқон, кишоварзон миннатдоргӣ баён кардан. Имрӯз деҳқонони шаҳри Леваканд вобаста ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, аз замин самаранок ва оқилона истифода карда мешавад. Мана сабзавоти барвақтӣ, гашнич, укроп, мана ҳаминҳо кишидагиянд. Ин барои бозори истеъмолӣ мусоидат мекунад. Бо назардошти баланд гардонидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва беҳбуд бахшидани сатҳи рӯзгори сокинон, кишоварзони Леваканд бунёди гармхонаҳои мавсимиву доимо амалкунандаро ба манфиати кор дониста, ҳамасола майдони онро ба тадриҷ васеъ менамоянд. Имрӯзҳо баъди бардоштани ду марҳила ҳосил, бодирингу помидор, дар гармхонаҳои сокинон парвариши қулфинай ба роҳ монда шуда, рӯзҳои наздик ҳосили он низ пешниҳоди бозорҳои гирду атроф хоҳад гашт. Ҳамзамон дар ин раванд сокинони шаҳр бо мақсади беҳсозии рӯзгори хонаводагӣ ҳар як дастури раҳнамунсози раҳбари давлатро хуш пазируфта, қитъаҳои наздиҳавлигиро мақсаднок истифода мебаранд. Ҷаноби олӣ дар паёмҳояшон, дар маҷлисҳояшон таъкид карда меистанд, ки мо захираи зимистонамонро бикунем. Он таъкидҳое, ки сарвари давлат мекунанд, барои манфиати худи мост. Ин боду ҳавое, ки дар шароити Тоҷикистони мо мебошад, бояд мо, зани тоҷик, аз заминҳои назди ҳавлигимон бояд истифода барем, то ки захираи зимистони мо гардад. Мо дар заминҳои назди ҳавлигиамон то се чор ҳосилро ҷамъоварӣ мекунем. Дар маҷмӯъ, сокинону кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои меҳварии ҳукумати мамлакат аз ҳарвақта дида меҳнати дучанд менамоянд.